Аламуна алейкум, бародарони аҳли ислом. Як бародар бениҳоят эҳтиромона илтимос кард, ки ҳамин эълон кун, ҳамин замини фурӯшӣ доштаам, бародар. Суроғаш аз нови Москва 6 километр, аз Макат, Теплистан, станцияш 68 километр. Нархи замин амо пурсидем, замина нархша гуфт. Як содиқиш 40,000 рубле оформит када метя. Мақсад ама навистагиош ҳастай. Номерои телефонша мондаги ай. Я бор хитон бубинен, суратҳои замина тамошо кинен, бубинен, равен кадоме ки эҳтиёҷ ба замин дора, марҳамат, замини фурӯшӣ. Беҳад бисёр дора як замин. Боқӣ сарбаланд хонаобуд. Зинда ва саломат бошед. Дар панои Аллоҳ.